салом ба ҳама боз як видеои дигар аз канали Азам блог. дар ин ролик дӯстон ман ба шумо одамонеро нишон хоҳам дод ки онҳо пир намешаванд. ба касе ки дӯстон ин ролик интереснай тамошо кунам мо бошад сар мекунем рафтем. мо элин ҳар касе ки агар ин духтарро мебинад хаёл мекунад ки ӯ тақрибан 30 солро дорад. лекин агар мо дӯстон дар асл гирем ин духтар 52 сола аст. ин зан то он дараҷае ҷавон ба назар мерасад ки вақте ки бо писари худ дар берун мегардад мардум хаёл мекунанд ки ин писараш неу балки дӯстписараш мебошад. аввалан ин духтар дар китобхона кор мекард, вале як рӯз дар инстаграми худаш як аксашро мемонаду ва дар таги ин акс сину солашро менависад ва ин расм диққати бисёри мардумро ҷалб мекунад. ва баъдан ин духтар кори худашро бас мекунаду ба блогерӣ машғул мешавад. ва ин духтар шино карданро хело ҳам дӯст медошт, бисёртар дар оби хунук. айни замон дар инстаграми ин духтар 52 000 подписчик аст ва дар он ҷо ба мардум чӣ гуна зиндагӣ карданашро мегӯяд ва боз мегӯяд ки ман мехоҳам ки ба 70 дароям, аммо чӣ хеле ки айни замон ҳастам ҳамон хел боқӣ бимонам. ана баъдан ман аз зиндагии худам розӣ мешавам. хухай, ба фикрам шумо аллакай фаҳмидед ки ин шахсам аз Китай аст. хухай ки дар Шанхай зиндагӣ мекунад, соли 2016 титули бобои замонавиро мегирад. вақте ки ӯро мебинанд мегӯянд ки ӯ тақрибан 40 солро дорад, лекин дӯстон ин хел нест. ин шахс ҳамин сол ба 69 даромад. ин мард бо ҷавонҳо мегардад бисёртар ва тренажерни зал рафтанро хело ҳам зиёд дӯст медорад. ин шахс мегӯяд ки ҳар як шахс се сину сол дорад: биологически, психологически ва физически. ӯ мегӯяд ки сину соли психологии ман 20 сола аст, аммо физически яъне ҷисмониям 40 сола. ӯ мегӯяд ки сири ҷавон мондани ман дар он аст ки ман ҳар рӯз йога машқ мекунам ва ним соат дар турник чаппа меистам ва бисёртар хӯрокҳои калориядорро истеъмол мекунам. ва дар дунёи мо ин гуна одамон бисёр ҳастанду мо танҳо дутое аз онҳоро ба шумо муаррифӣ кардем ва аз ҳама ҷолибҳояш ҳоло дар пеш ҳастанд ва барои ҳамин бо мо бимонед ва видеороликро тамошо кунед. чуандо тан ин шахс дар Сингапур зиндагӣ мекунад. чӣ хеле ки мо дида истодем дӯстон, ӯ тақрибан 30 солро дорад, лекин дар асл гирем агар ӯ 52 сола аст. ин шахс пеш модел кор мекард ва бинед ки аз ҳамсолонаш қариб 2 маротиба ҷавонтар ба назар мерасад ва дар айни замон ӯ дар инстаграми худ миллионҳо подписчик дорад ва баъдан ӯ ба Пекин меояд ва подписчиконаш зиёд шудан мегиранд. ва ӯ худаш мегӯяд ки ман инстаграмро барои он кушодам ки ҳама донанд ки ман суратгир ҳастам, яъне ин ки фотограф. лекин мардум маро мисли модел қабул карданд. ин шахс мегӯяд ки барои ҷавон мондан ба машқ машғул шавед ва аз хӯрокаҳо бисёртар биринҷ ва мурғ бихӯред. ва боз мегӯяд ки саҳар барвақт ё ин ки нисфи шабӣ душ кардан ин тамоман манъ аст. ин шахс худаш бисёртар об истеъмол мекунад, дар як шабона рӯз 6 ё 8 соат хоб мекунад
сигор намекашад ва спиртной истифода умуман намекунад. боз як духтари дигар ба гуфти шумо дӯстон, ин духтар чанд сола аст? биёед дӯстон, инро ман дар рӯи экран вариант мемонам. касе ки агар ёфт дар комментария нависад, мо номша дар видеои оянда ҳатман мегирем. ва бо ҳамин видеоролики имрӯза ба анҷом расид дӯстон. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ.